вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон корманди масъули ин ниҳод будани подполковник Мирзоалӣ Абдуллоевро рад кард. изҳороти вазорат баъди он садо дод, ки мақомоти оҷонсии зидди фасод рӯзи 23 феврал гуфтанд, Абдуллоев барои гирифтани $45,000 пора боздошт шудааст. Умарҷони Эмомалӣ, сухангӯи вазорати корҳои дохилӣ, ба радиои Озодӣ гуфт, Мирзоалӣ Абдуллоев дар гузашта муовини сардори шӯъбаи кофтукоби ин ниҳод буд, аммо чанд ҳафта қабл аз ин сохтор барканор шудааст. оҷонсии зидди коррупсия эълон кард, ки нисбат ба Мирзоалӣ Абдуллоев бар асоси моддаи қаллобӣ дар ҳаҷми махсусан калон парванда боз шуда, тафтишот идома дорад. дафтари матбуоти оҷонсии зидди коррупсия гуфт, Абдуллоев аз як нафар $30,000 ва аз нафари дигар $13,500 пул гирифта ба фоидаи худ сарф кардааст. ба иттилои ин манбаъ, Мирзоалӣ Абдуллоев дар аввалҳои ҳафтаи гузашта ҳангоми гирифтани пулҳо боздошт шуд. таври мақомоти оҷонсии зидди коррупсия гуфтанд, ба хотири халал ворид нашудан ба ҷараёни тафтишот ному насаби афроди ҷабрдида зикр намешавад. ҳанӯз оҷонсӣ ба фосилагирии вазорати умури дохилӣ аз подполковники муттаҳам дар содир кардани ҷиноят вокуниш накардааст.